ассалому алайкум ҳамватанон, ҳазбони азиз. Дар бораи беморӣ гуфтанӣ будам, ки модар раҳмати ман 54 сола буд, диагнозиш мондаги буданашам бемории саратони меъда. Баъд модарам духтар гуфта буданд, ки 4 ё 6 моҳ монда аз зиндагӣ карданаша. Баъд давоми 4-6 моҳ аз дунё мегзарад. Падар раҳмати мегуфтанд, ки не, ту иншоалло ки шифо меёбӣ, наъл мешӣ, ва табиби меёбам иншоалло, ки табобат мекунад. Табибашро дар худи Қазоқистон падар раҳмати меёфт. Дар тоҷик дарам Қазоқистон зиндагӣ мекарда будастам, дар шаҳри Туркистон. Падарам барои мо билет харид, барои ман, бародари хурдӣ ва модарам 3 нафара мо аз Душанбе ба шаҳри чӣ мегӯянд, вилояти Чимкент парвоз кардем ва аз фурудгоҳи онҷо бо таксӣ ба хонаи ҳамун табиб омадем. Табиб моро қабул кард шаб, хонааш гуфт шаб хуб рахи дур омадем. Баъд саҳар қабул кард модари маро ва барои модари ман дору фармид. Доруи худаш тайёр мекард аз алаф. Ӯ дору ба модарам фармуд, ки як рӯз пас як донаи давоми 20 рӯз, 20 донаро давоми 40 рӯз бояд ки истеъмол кунед дар лили наҳор як донаги як бор. Баъд шири уштура бояд ки нӯшед. Гуфтам инчунин. Ҳамчунин бо дуоам хонданд навҷада, агар ки хато накунам, модарам дуохониам кардагӣ буданд. Мегӯянд ку чӣ мегӯянд, дам андохтанд. Дамандозӣ мегӯянд, чӣ мегӯянд вақте Тоҷикистон мегуфтанд вақте СССР дам андохтагӣ буданд. Баъд гуфтанд, ки аз 3 то 5 сол бояд ки биёя шири уштура нӯшад. Баъд модар адрес дод, ки одам уштурдоре сершире ба хонаи одам мо ҷустуҷӯ рафтем ба падар модарам бародарам модарам, ки ӯ ҳамо адреси додагиш хонаи ошнои падарам будаем. Падарам ҷураш будаем. Баъд моро дар хонааш ҷо кард, дар хонааш як моҳ истодем, шири уштураи модарам нӯшид ва баъди як моҳ модарам аз ин ҷо бо асо рафтагӣ будам, ба як ҳузуре бурдагӣ будем. Автара беасо омад, алҳамдулилла. Ва хел хуб шуда нағз шуд. То давоми 3 ё 5 сол гуфт бояд биёрен. Ҳар сол баъд падарам билет мехаридан, мерафтем бо ҳамроҳи бародарам, ё ки модарам қатъи мерафтан, ё ки бародарам қатъи мефистодан модарама. Мерафтан дар он ҷо вай мекарданд, месоданд, як моҳ шир менӯшиданд, могашта меомаданд ба Тоҷикистон. Хел бигем бо пуррагӣ нақл шуданд модарам, алҳамдулилла. Пас аз ин кор карданд чанд соли дига, баъд нафақа баромаданд, бо бигем биби шуданд, биби калон шуданд. Баъд қариб 80 сола шуданд, баъд аз дунё гузаштанд. Яъне ки қариб 30 сол зиндагӣ карданд баъди ин гуна мисол ки диагностикаи мурдагӣ буданд. Яъне ки мегӯянд, ки дунё ба умед, шайтону умед. Ғамгин бояд нашуд аз гузашти айём, ҳар шом ки аст паси он саҳари аст. Худованд дардро медиҳад, шифоашон медиҳад. Мегӯянд, ки дард меояд, кӯҳ баред, мегӯянд, ки мебарад, мебаред, мегӯянд тоҷикои мо. Барои ҳамин ҳеҷ гоҳ бояд рафтода шуда накор нест. Ҳар касал дарде ки омад, во аз паси он шифо иншоалло ки ҳаст. Чанд соле ки умрида бошем, қасо мо зиндагӣ бояд кунем ба умеди Худованд ва ба умеди чӣ мегӯянд фардои зиндагӣ иншоалло. Худо хоҳад.